соли 980 дар оилаи тоҷикони Бухоро Абдуллоҳ ва Сидора тифле ба дунё меояд, ки дунёро тасхир мекунад. Абдуллоҳ як марди зиёӣ ва сарватманд буд. Барои дарбори Сомониён хироҷ ҷамъ мекард. Абдуллоҳ фарзандашро аз хурдсолӣ ба мадраса гузошт, аммо барои ин ҷавон аллакай дар 10-солагӣ мадраса дилгиркунанда буд, чунки ӯ тамоми фанҳое, ки дар он ҷо меомӯхтанд, забони форсӣ, забони арабӣ, услубшиносӣ ва қоидаҳои забонро аз худ кард. Қуръонро ҳам дар 10-солагиаш хатм кард. Абдуллоҳ падари ин ҷавон аз омадани Ал-Натилӣ ном табиби форс ба Бухоро огаҳ ёфт ва аз ӯ хост ба ивази ҷойи хоб, хӯрока ва музди меҳнат ба писараш дарс диҳад. баъди камтар омӯзиш, дониши Ал-Натилӣ ва ин ҷавони хурд дар як сатҳ шуд ва онҳо баъдан якҷоя корҳои Евклиду Птолемияро омӯхтанд. бубинед дар ин бора худи ин ҷавон чӣ гуна хоксорона навистааст: ман аз беҳтарин саволдиҳандагон будам. ин мӯъҷизаи ҷавон дар синни 15-16 солагиаш ба худомӯзӣ машғул мешавад. ба дасти ӯ китоби метафизикаи Аристотел меафтад. ӯ ин китобро такрор ба такрор мехонад то дараҷае ки матнашро аз худ мекунад, аммо ба маънояш сарфаҳм намеравад. Китобфурӯше ба ӯ шарҳ ё эзоҳи Ал-Фаробиро дар бораи метафизикаи Аристотел пешкаш мекунад ва баъди сарфаҳм рафтани китоби метафизика ӯ Аристотелро устоди худ меҳисобад. илми тибро дар 16-солагӣ аз худ мекунад. дар 17-солагиаш ӯро ба дарбори Нӯҳи Ду барои табобати амир даъват мекунанд. ӯ амирро табобат мекунад ва амир ҳамчун тӯҳфа ба ӯ иҷозат медиҳад ки аз китобхонаи ӯ истифода барад. худи ӯ дар ин бора гуфтааст, ки ман дар он ҷо китобҳоеро хондам, ки баъдан ҳеҷ кас ин китобҳоро надидааст, чунки дери нагузашта ин китобхона оташ гирифт. дар 18-солагиаш ба навиштани корҳои илмӣ ва рисолаҳо оғоз кард. вақте ки 20 сола шуд, ӯро ба дарбори Маъмуни Ду даъват карданд. ин яке аз беҳтарин давраҳои ҳаёти ӯ аст, чунки Маъмуни Ду дар дарбораш як давраи донишмандону олимонро сохт, ки дар он ҳамаи шароитро барои онҳо муҳайё кард. дар ҳамин ҷо ӯ бо Ал-Берунӣ, ки ӯ низ яке аз донишмандони бузурги Форс аст, бисёр баҳс мекард ва ин ҷавон дар баҳсҳо бо Берунӣ бисёртар ғолиб меомад. аммо ин замони хуб зуд тамом шуд, чунки Маҳмуди Ғазнавӣ аз вуҷуд доштани ин давра бохабар шуд ва аз Маъмуни Ду хост, ки ӯ ҳамаи ин олимону донишмандонро ба назди ӯ фиристад. идомаи ин наворо интизор шавед ва нависед, ки сухан дар бораи кӣ меравад.